Ба шумо билетҳои арзон дар кор бошад? Ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг бизанед. Билетҳои арзон ва боваринок. Во алейкум бар салом. Ине муҳайёҷон ку, я бача дар инстаграм ку девонам кадай. Ҳами чемам хеле бешиним сарвайрон кардан аваз. Нишон битон суратча? Бо сайтшда надорой бо? Не, намедорам иҷо. Хушрӯ гира. Бачаи хушрӯ данеса. Меси хай шафшаф карда номеру тарои ку занг бизана. Мешини нависта нависта вақти зиёда гирифта. Амтаре кунам? Номеру та шиб рӯи куша. 900 444 рафт. О, ана номерошу рӯй кард. Так. Аҳа. Алло, ассалому алайкум. Ва алайкум барсалом. Рости гап, як ҳафта шид ки инстаграмда қитид гав мезадам. Ҳамиқа мегуфтам ки номерото рӯй ки рӯй намекарӣ. Чӣ хел шид ки ирӯз номерото рӯй карӣ? Рости гап, дар хона тоқа мондум, гуфтам якатон суҳбат кунам. Ви, хонату тоқӣ? Меши ки ма пешит биём? Ҳо, чӣ бане? Биё, ма хона да тоқаям. Хай, адресото рӯй ку, ҳози пешит меём. Оз ма дар инстаграм менависим та, адресҳоро мегум та, дар пеши хона ки расидӣ занг бизан, майли? Майли, майли, ина ҳози меём. Алло. Дар таги домо расидӣ? Ҳо, инам дар таги домтон расидам. Чӣ кор кунам? Ами таги домона бия банкомата. Банкомат? Ҳо, дидам банкомата. Дар номрои ма дар интернети ма 100 сомон бизгарон, то ту хона меоӣ ки ма ягон кино скачать мекунам а интернет. Баъд каса тамошо мекунед. Ҳо, ина ма рафтам ҷон, шод мегзаронам та. Ҳо. Бо занг мезанам. Рақамро дохил Алло. Ина гузарондум номерота. Бо чӣ кор кунам? Ин параи хонамонае ку, тарафи дасти рост нигоҳ кам, ҷа магазинае. Ая магазин жвачкаву пуфак бигир. Пуфак, жвачка? Ҳози, ҳози, ина ҳози медром мегирам. Пуфаку жвачкара гирифтӣ, зангам бизан. Майли, майли, майли. Ҳо ҷон, ина пуфаки жвачка гирифтум. Бо чӣ кор кунам? Гӯш ки мара. Жвачкара дар даҳанат парто, хойда хойда, пуфака пуф када пуф када лак рафтам бигир. Чӣ? Оли бест, қити ахмақиник ма медонам тара чӣ кор кунам. Ози бест. 34 55. Алло, салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Акаҷон, мо як номер хато кардем, пул гузарондем. Номери ҳамун банкоматона гап занед, акаҷон. Аҳа, ин ништа. Хуб, номер ҳамун номери телефоне ки хато кардем, ҳамонро ҳам гап занед, ака. 900 34. Аҳа, аҳа. Э, ака, ин чӣ хеле номере ки дар як рӯз 12-13 нафар хато мекунад. У тарафа нигоҳ кун, у тарафа. Нест? Ҳеч ка нест. Анака зангш бизан. А? Зангш бизан ку. Занг? Ҳозир. Алло, салом алейкум. Алейкум бар салом. Ҳаминҷа беморхонаи касалии рӯҳиай? Бале, бале, беморхонаи касалии рӯҳӣ. Шумо киен? Директори беморхона. Ҳамун кабинети 32 я намебинен? Комил қити саъди ҳамуҷу бошанд. Майли, майли, ҳози ҳастанд. Шумо ягон хеш табор шонед? Ина ҳози як минут баъд мешонам. Алло? Не, нестам ваё. Нестанд? Хайрияте, хайрият. На ай беморхона гирехтаамоно бовар карде.